боғи Садириддин Айнӣ, шаҳри Чкаловск. шаҳри Чкаловск. телефони мо сиёнка мекунем. айфони ахирон марка ҳай, ҳамин қа безебӣ дорад ки камтарак нафаси кашидатам озод мебарора. айнамиш камтар безебтар айда. Зорисон тарафи Чапаёв. мо дар назди ЖКХ шаҳри Чкаловск. салому алайкум ба ҳама подписчикони канали Саёҳат ТЖ. мо дар шаҳри Чкаловск тарафи шаҳри Худжанд рафта истодем. моро дастгирӣ кунед, дар канали мо обуна шавед. мо ҳам барои шумо видеоҳои беҳтарини Тоҷикистона пешкаши шумо мекунем. ҳамун зангулача душвор нест. як бор ҷанг меҷихӣ, якта лайк мемонӣ. ягон дархост боша дар комментариҳо нависен. мо ҳатман дархости любоеша иншоалло ба амри худо куҷоеро мехоҳем видео карда барои шумо мепартоем. марҳамат, тамошо кунем. аз шаҳри Чкаловск ба тарафи шаҳри Хуҷанд меравем. ҳарчи як шогирди зур дорем. дар канали дар видеои қайроқум баҳористон якта музикаи кӯтоҳакак мондагӣ будем, жалб омадагӣ буд. як шогирди хуб дорем, Искандарҷон. ҳарчи ҳамуна нест нобуд кар жалбша. зинда бошад Искандарҷон. Шумахери ҳакаш зинда бошед. ана мо дар круги Чкаловск. инҷа шӯъбаи ЗАГСи шаҳри Чкаловск будагӣ. инҷара мо шабонаша сиёнка карда мондагӣ будем. хай боз рӯзонаша. даври Советский Союз гуфтам ку дар шаҳри Чкаловск зиёда 80-90% русҳо зиндагӣ мекарданд. ёзи где-то 25% дига мондагӣ. закритый город буд вақтшда. дар ин шаҳр даври Советский Союзда пропуск хати сар медоданд. закритый город буд. ана мо ин тараф рост агар равем шаҳри Гафурова. ана инҷада гашта худо хоҳад ана ин тараф гашта рост шаҳраки Хуҷанди Бӯстонӣ. мо наздики Сомонбозор омадем. худо хоҳад Сомонбозорро мегзарем. ана ин тараф Сомонбозор сар шидуже. Саманҷанбазор. биад бозори хуб ай, бозори нумӣ ай, сағирапарвар ай. ана ин тараф бозори баракат. ана бозори баракат. чизе бигирӣ худо баракатша метад. да телефони безеб гирифтем да. камтарак нафас мекашӣ. нафаста груби мегирагӣ. шаҳраки Хуҷанди Бӯстонӣ.
анами светои нами устолбоо нами свето ҳамаш аз худи шаҳраки ғафуров рост ба даруни хуҷанда рафтагиян. анамиҷа ҷои кор гуфтан таъин мекунем саҳриё карочи светои намиёра выключатель мекишӣ бегаҳ бо гирён мекунӣ оилакиш карочи 700-800 сомона на марҳамат. мара гуфтан ман накардам то хунук мехӯрам. канали мо сайёҳат теҷе дастгирӣ кунед, обуна шавед. чӣ дархостҳое дошта бошед дар комментариҳо нависед. мо ҳатман ба амри худо кӯшиш мекунем ки беҳтару беҳтар шавад барои тамошобинон. ина аквапарк мегам. ана худо хоҳад дар даромадгоҳи шаҳри хуҷанд мо наздик шудем. анами уқоб рамзи шаҳри хуҷанд. хуш омадед ба хуҷанди бостонӣ, хуҷандҷан. бале бале ана лампочкора бич хел замонавӣ раҳҳо ҳама зебо кардагӣ хушрӯ кардагӣ. шаҳраки хуҷандам шаҳри серьёзный да. халқш ҳам халқи با آداب با معرفت با مدنیت ҳамиқа характери беҳтарин доранд ки якдигарша пешпо наметиҳанд. дастгирӣ ҳама вақт дастгирӣ якдигарша мекунанд барои ҳамун зинда бошанд ҳама вақт. анаи гостиницаи эҳсон ма дар видеои дигарим нишон додаги будам. як суткааш чанд пул меистад ҳамаша гуфтагӣ будам. ана наздиким бозори панҷшанбе. ин тараф ҳамиҷа бозори панҷшанбе бигем ки сар мешавад. магазинои гулбаҳор. бозори панҷшанбе. инҷа истгоҳи бозори панҷшанбе. тамоми маршрутка тамоми точкаҳои хуҷанд меравад инҷа.
ана инҷа стадиони Спартак буд, мо ҳозир гузаштем. ана ин чораҳаи унверман, маркази шаҳри Худжанд. худо нигаҳбони ҳаматон. мо ба ҳамин видеои мо тамом мешавад. худо ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидораду дар канали мо ҳатман обуна шавед, дастгирӣ кунед. дархостҳои худтона дар комментария боз нависед. ана акнун мо ба тарафи телестудияи шаҳри Худжанд гӯем рафтестем. худо нигаҳбони ҳаматон.